салом дӯстони азиз, созен хубен иншоалло ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Навори имрӯзара тамошо кунед. Умед дорам ки дар шумо маъқул мешавад. Дастгириҳоятонро фаромӯш накунед. Азизони дилам, ҳамаи шуморо раҳмат барои дастгириҳотон. Бозам дастгирӣ кунед, лайкотонро бимонед, фикрҳои хуби худтон дар комментария бинависонед. Беҳад хурсанд мешам. Духтарои хушрӯи ма, майҷа шумода боз ширкати нави Greenway-ро тавсия метиҳем ки анамия паҷонон кор мекунад, мехоҳад шуморо ба кор даъват кунад. Кор дар хона духтаро, шумо дар телефон, дар кораи интернет тамом. Ширкати Greenway нав дар Тоҷикистон кор фаъолияти худша оғоз кардагиай. Духтаро бениҳоят духиёи хушрӯ дора. Ҳамаи чизое ки дар хонаи мо шумо дар корай дора. Духтаро марҳамат кунен, будроен қатъия пайма кор кунен, пушаймон намешен, барое ки ҳамаи чизош качественияй ширкати Greenway-ра. Кадом одаме ки дар ин ширкатҳои нав аввал шида кор мекунад, бовар кунед ӯ шахсият ҳатман ҳам муваффақ мешавад, ҳам бурд мекунад. Барои ҳамин қадар фикр кардан бас духтаро медорем дар ширкати нав кор мекунем ва орзуҳоамонро амалӣ мекунем. Духтаро шумо бисёр харид намекунед. Маълумоти бештар айнамия паҷон бигирен. Худаш бо ба тамоми нозукиҳош мефаҳмонад ва то ба по хестантона ёрдам мекунад. Духтаро ширкати Greenway маошҳои хуб дора ва боз мошин мондагиай туҳфа, боз розыгришҳои хушрӯ мешавад дар ин ширкат. Барои ҳамин қадар метавонед ки будроен кор кунед. маҳсулотош аҷоиботай сертификати ҳалол дорад, диплом дорад. Ба давлатҳои хориҷа шумода билет мегиранд, шуморо путёвка равон мекунанд. Духтаро хулас ки аҷоиботай ҳама каса медроем кор мекунем. Духтаро айноми канали ман салом расонед. Бениҳоят хурсанд мешам. беҳтаринои ман созен хубен ҳама каса. духтарои хушрӯи ма дар инҷа боша. шавҳари ман бегаида авқот накарда будам. як-ду ҷо рафтем, кор доштем. Анамхали ужини мо ай берун ай чойхонаи баракат мо манту сабой гирифтем. баёсам ҷона ташашлик ба шавҳарман шӯрбову манту. Амхали хулас шумода навор кардам. дина рӯзи ман амихе гузашт. духтаро навора тамошо кунен. медонам ки ҳаматон кор дорен. хай бекор шуден. видеое ки надидагиен амвора будроен тамошо кунен ва лайк бимонен. духтарои хушрӯи ма, комментариётонро ҷавоб надодам. шумо медонед ки ман кай ки бекоршам ҳамаи шуморо ҷавоб метам. ман умедворам маро мефаҳмед ва ягонтатон хафа намешен. духтаро адаиҷа боша абетишай мо чи заказ кардем, питса заказ кардем. питсаям хай просто сир дора, тамом дига, на мирғ дора, на колбаса, ягон чи надора. духтаро айдода питса ҷа мехоҳам ки ами одамое ки иш ҳаромай мегӯянд, иш ҳаромай вода якда чи бугум. духтаро ҳамин колбасара сосиска қати мо тамоман намехӯрем. ҳаромай ай вақте ки ҳамин шунавидам ки ҳаромай намехӯрам. ша як сола уже намехӯрам. шумо ҳамон маркировка мегӯянд, чӣ мегӯянд, ҳамхалиё дар шумо бовар накунед. ӯ ҳалал нависагиай не ки уно ягонташ ҳалал нестанд. духтаро бовар кунед, ягонтай уно ҳалал нестанд. ихел бигирем просто ҳамихел коғазашда ҳалал навистагиай менависем ки иш ҳаромай, иш ҳаромай, иш ҳаромай. бовар кунед дар хонаи ман ягон чизи мехӯрдан намонда. духтарам дахай раҳмат ки гуфтен чипси ҳаромай намегирем, ша кирешки ҳаромай намегирем, ша қандо ҳамаш ҳароманд. қанд намехарам дига, намедонам чӣ хеле қанд бихарам дига. крем ин саҳар як хӯрак нависа ки крем ҳаромай, губкашам даже ҳаромай магнита. ман намедонам просто ҳамон чизора дар танаошон ҳалал навистагианд. ягонтай мо шумо намедонем ки чӣ хели ай дуруни ӯ. як бор шумо дар ютуб бизанем бибинем ки как готовят колбасу бизанен бибинен. агар табто нозук боша, хали камтарак табто нозук боша ранги ма намехӯрен дига ҳамон колбасара. бисёритон колбаса ҳалол гуфта задан мегирен, хӯрдан мегирен, баъд мегӯян иш ҳаромай, иш ҳаромай. духтарои хушрӯи ма, бо ай гапом хафа нашен. ман и гапа ба ҳамон хотир гуфтам ки нахӯрен ҳамин колбасаву сосискара, ҳаромай, ҳалол нестай, вообще безеб тайёрш мекунанд. хай ҳар кара кори худчаю. хай наход ки кремам ҳаром боша, хоҳарҷони ман, губкарам ҳаром боша. намедонам ба худо ки ман гуфтаистам ки ман дар хонам намедонам ки чӣ бихарам, чӣ нахарам. фақат карчка пиёз мехарам, помидор, бодиринг, дига намедонам чӣ бихарам.
анам хай духтаро ҷада ма питса тайёр кардам. Питсаи мо ба кефирай духтаро хамирш кефир, намак, дрож, орд хамирша кардам. Ним соатак истод 20 минутак. Баъдан ростш кардам. Баъд намхали сеташа питса кардам. Ячи намхали килчача кардам духтаро. Намхай питсаи тӯнука ки хушрӯ омад. Дар болош кетчуп, майонез, сир, помидор, болгарияй намехӯрем. Мо чӣ хеле ки медонем колбаса сосиска ба мирғам ё нағз намебинанд ё самин қайдадаш нағз намебинад. Бароям қадар тайёр намекунам. хушрӯчои ма гапои ма ягон тат хафа нашен. И гапора барои чӣ гуфтам ки ҳаме одамо ҳалол гуфта хӯрдан мегиранд, не ки ҳамуна ҳалол нестанд. Дар асл нахӯрен ҳамун чизора. Ҳама мегӯянд патоқа ман намегӯм ки просто маркировкошона ҳалал мезананд. тамом духтаро. ҷада ма праздники Ёсамин омадам. Ёсамин гуфт ки дастадик меистам. ҳаштсад сими ҷамъ кардам. хайра Ёсамин кадай қати маълумашон 800 рубли дай нами падаркай чун чи хазин. чия намедонам. ина духтарои хушрӯи ма Ёсамин ай моҳи феврал рафтак. 2 ҳафтаи пуррам нарафтак. имрӯз 6 мартаи духтаро. шумо мегӯен ки чӣ байқа қимат мешава. ина оли 2 ҳафта нашидай 3383 рубл шидай. ҳар садик ҳар хелай мумкин. агар як моҳи пурра брава касал нашава чӣ нашава брава 5,5-6,000 мешава. оли гармӣ шава грипп нашава брава ома чекуша да шумо нишон метун. бароям қадар нагӯен ки садик хеле неста. ина чекиш чеки 1,5-2 ҳафтаи наш. бинен духтаро чӣ хел хушрӯай. Ёсамин Ёсамин кадай қати воспитательницашон. ҳай падаркадай хушрӯай. хай нами падаркада сари ман вайрон шуде сай. иҷа духтаро навора ба охир мерасонам. худованд ҳамаҳакта нигаҳбон бошад. дар ҷое бошен, сиҳат саломат бошен, ҳама вақт хушбахт бошен, соҳиби фарзанд шавен. худо нигаҳбон. то видеоҳои оянда.